дар шаҳри Рига пойтахти Латвия раҳбарони Иттиҳодияи Аврупо дар як нишаст бо ҳамтоёнашон аз 6 кишвари пасошӯравӣ гирди ҳам омаданд. Украина, Молдова ва Гурҷистон хоҳони равобити қавитар бо Иттиҳодияи Аврупоянд, аммо Беларус, Арманистон ва Озарбойҷон ба Русия наздиктаранд. охирин нишасти паймони шарқии Иттиҳодияи Аврупо дар соли 2013 мунҷар ба буҳрони Украина шуд, чунки раиси ҷумҳури вақти Украина Виктор Янукович аз ин паймон пуштибонӣ накард. дар ҳамин ҳол Қирғизистон ба Иттиҳодияи иқтисодии Авроосиё пайваст. ин созмон ҳамчунин Арманистону Беларус ва Русияву Қазоқистонро муттаҳид мекунад. раиси ҷумҳури Қирғизистон Алмосбек Отамбоев дар як маросим дар қасри риёсатҷумҳурияш ба қонуне имзо гузошт ки узвияти Қирғизистон дар Иттиҳодияи Авроосиёро қонунӣ мекунад. ӯ гуфт ин созмон ба иқтисоди Қирғизистон имконот фароҳам меорад. дар Боку маъмурон фасадҳои оташангезро аз девори биноҳо мекананд. ҳукумати Озарбойҷон қабл аз сабқати Евровижн дар соли 2012 ба хотири беҳтар нишон додани зоҳири шаҳр девори берунаи бисёре аз биноҳоро бо фасадҳои пластикӣ пӯшонда буд. аммо сӯхтори рӯзи 19 май ки 15 кушта ба ҷо гузошт боиси қаҳру ғазаби зиёди сокиноне шуд ки маҳз фасадҳои пластикиро сабаби ин фоҷиа медонанд. дар Баня-Лукаи Босния мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон дар навъи варзиши рафтинг идома дорад. соли гузашта ин мусобиқот дар Баня-Лука ба далели обхезиҳо лағв шуда буд. дар Тифлис ҳудуди 100 нафар дар назди вазорати маорифи Гурҷистон эътироз карда хостори тағйири қонун шуданд. онҳо мехоҳанд кӯдаконашон на аз синни 6 балки аллакай аз 5-солагӣ ба мактаб раванд. эътирозгарон мегӯянд волидон бояд ҳаққи интихоб дошта бошанд. дар шаҳри Бану дар шимолу ғарби Покистон раҳбарони қабилаҳо ба ҳукумат ултиматум гузоштанд ки мардуми беҷошударо то 1 июн ба маконҳои зисти доимияшон баргардонад, вагарна онҳо то пойтахт шаҳри Исломобод раҳпаймоӣ хоҳанд кард. амалиётҳои низомӣ алайҳи ҷангиёни Толибон боиси беҷо шудани ҳудуди 1 миллион нафар дар минтақаи Вазиристони шимолии Покистон шудааст.